салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи душанбе 19 май ман хиромон ба қузода тақдим мекунам. Мақомоти интизомии Тоҷикистон мегӯянд, ки як зиндонии хориҷиро ҳангоми фирораш аз маҳбаси Ёвон маҷрӯҳ карданд. Дар раёсати зиндонҳои вазорати адлия рӯзи 19 май ба радиои озодӣ гуфтанд, ки Меҳдии Қамбарӣ шаҳрванди Эрон рӯзи 16 май ҳангоми кӯшиши фирор 2 тир хӯрдааст ва ҳоло дар шифохонаи зиндон бистарист. мақомот мегӯянд, ки ин маҳбус аз бемории равонӣ ранҷ мекашад. Ба гуфтаи як зиндонӣ, Меҳдии Қамбарӣ аз шароити бади зиндон ба танг омада мехост фирор кунад ва ба сафорати Эрон дар Душанбе вазъашро шарҳ диҳад. Меҳдии Қамбариро соли гузашта барои убури ғайриқонунии марзи Тоҷикистон ба 3 соли зиндон маҳкум карданд. баъди 21 рӯзи муолиҷа ва як ҷарроҳии мушкил, Шаҳбол Мирзоев марзбони маъюби тоҷикро аз Русия ба Тоҷикистон оварданд. Шаҳболро рӯзи 18 май бо ҳавопаймои ширкати Тоҷик Эр ба Хуҷанд ва аз он ҷо барои идомаи табобаташ ба шифохонаи марказии шаҳр интиқол доданд. Кардаанд ва сутунмуҳраи Шаҳболи 22-сола моҳи март дар натиҷаи бадрафтории ҳамхизматаш шикаста аст. баъди ҷарроҳӣ дар Москав умеде барои барқарор шудани саломатии Шаҳбол пайдо шуд. қазияи Шаҳбол ва бемасъулиятии мақомот дар баробари мушкили хушунат дар артиш мавриди интиқоди матбуоти мустақил шудааст. намояндагони ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон дар нишасти дар Душанбе роҳҳои ҷалби сайёҳон ба кишвар ва аз ҳисоби онҳо ба даст овардани даромади бештарро баррасӣ карданд. дар ин нишаст гуфта шуд, ки ҳоло дар Тоҷикистон шароити хуб барои ҷаҳонгардон ва хадамоти мувофиқ барои онҳо вуҷуд надорад. шумораи меҳмонхонаҳо, шумораи ширкатҳои туристӣ меафзояд. ҳанӯзам мушкилоте ҳастанд, масалан мушкили инфраструктура, роҳҳо қадар хуб нестанд. баъзе меҳмонхонаам мувофиқи талаб нестанд. нишасти мазкур бо мусоидати маркази тиҷорати байналмилалӣ ва дафтари ҳамкориҳои байналмилалии Швейсария баргузор шуд. бино ба омори расмӣ солона ба Тоҷикистон ба ҳисоби миёна 380 000 хориҷӣ барои саёҳат меоянд. Бонки миллии Тоҷикистон барои таҳияи тарҳи тангаҳои хотиравӣ бахшида ба 600-солагии Абдурахмони Ҷомӣ, шоиру мутафаккири форсу тоҷик ва 700-солагии Мирсаидалии Ҳамадонӣ, файласуфу мутафаккири асри 14 озмун эълон кардааст. Бонки миллӣ ҳамчунин қасд дорад барои 20-солагии Конститутсия ва 90-солагии шаҳри Душанбе тангаҳои хотиравиро сикка занад ва хоҳишмандонро барои таҳияи тарҳи тангаҳо ба озмун даъват кардааст. ба гуфтаи Бонки миллӣ, дар тарҳи тангаҳо бояд акси мутафаккирон ҳатман вуҷуд дошта бошад ва рӯйдодҳои таърихиро ҳам инъикос кунад. дар рӯзи дави миллии Тоҷикистон дирӯз ба гуфтаи масъулон беш аз 350 000 нафар ширкат карданд. пойгаи оммавӣ дар Душанбе аз Чорбоғ аз канори шаҳри Душанбе шурӯъ шуд ва дар марказ дар Наврӯзгоҳ ба поён расид. хоҳишмандон дар ин рӯз аз 3.5 то 10 километр давиданд ва ғолибон ҳам бо ҷоизаҳои гуногун қадрдонӣ шуданд. барои ширкат дар рӯзи дави миллӣ дар Душанбе як гурӯҳи ҷавонони бадахшонӣ аз шаҳри Хорух ҳам то пойтахт 700 километрро пиёда тай карда дар 8 рӯз ба Душанбе расиданд. اصلا ما با مشکلات روبرو نشدیم، ولی با هم که روزهای اول افتتاح ماراتون روزهای بارانی بودند، وقت گذشتن از بعضی منطقه ها اصلا میان ناحیه روشان و ونج و بین ناحیه ونج و درواز که سیل‌های زیادی فرآمده بودند، فعالیت ما را کمی مشکل گرداندند. рӯзи дави миллӣ ҳар сол барои ташвиқи ҷавонон ба варзиш ва ба ҳам овардани мардум баргузор мешавад. ахбору видеоҳои аз ин ҳам бештар дар сайти интернетии Радиои Озодӣ ва дар саҳифаҳои мо дар Facebook, Twitter ва YouTube ва ҳам замимаи махсуси Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.